мақомоти шаҳрдории душанбе бо ворид кардани автобусҳои нави акия дар 4 хатсайри нақлиёти ҷамъиятӣ шумораи микроавтобусҳо дар он хатсайрҳоро коҳиш дода ва масофаи ҳаракати он хатсайрҳоро тӯлонитар кардааст. ҳадафи аслии кам кардани шумораи микроавтобусҳо ва ворид кардани автобусҳо ба хатсайрҳои 2, 10, 11 ва 33ро мақомот ҷилавгирӣ аз тамбашавии тӯлонии нақлиёт унвон карданд. дар хатсайри автобусии рақами 2 терминали мусофиркашонии шарқ, терминали мусофиркашонии дарвозаи ҷанубӣ шумораи автобусҳо аз 20 адад ба 26 адад зиёд карда шуда, хизматрасонии хатсайри микроавтобусии рақами 33 тавассути кӯчаи Неъмат Қарабоев кам карда шуд. 13 автобус дар хатсайри 13 барои мусофиркашонӣ ворид шуда ва дар заминаи он хатсайри автобусҳои шумораи 11 таъсис дода шуд. аввал маршрутҳо тоқа буданд, одам бисёр буд, намерасида, мусофирҳои бисёр буд, пиёда мемонданд. ҳозир автобусҳои нав мекардам. аз мактаби 61 Нагорни то бозори Балх ҳозир автобусҳо ба ҳазур рафта омадааст. мусофирон мегӯянд боз шудани хатсайри автобус дар заминаи кам кардани шумораи микроавтобусҳо иқдоми хуб аст, аммо ҳоло низ бо иллати начандон васеъ будани роҳҳо ин ду навъи нақлиёт ба якдигар халал мерасонанд. ба қавли онҳо бояд кор тавре вогузошта шавад ки автобусҳо дар вақти муайяншуда ба истгоҳҳо расад ва мусофиронро зиёд мунтазир накунанд. мусофирем мо мехоҳем ки дар ҳамаи маршрути 11 ё маршруткаша саҳр кунанд ё автобуска саҳр кунанд. ҳеҷ дар ҳеҷ памехака мақсад ба вақт соат бираванд биёянд то соати ҳамаи мақсад 9-10 кор кунанд. халқ бегаҳё дар раҳ мемонад, бигиранд дар ҷо маконшон бирасонандшон. моҳи феврали соли ҷорӣ ширкати муштараки туркии тоҷикии Акия Авесто дар шаҳри Душанбе бандобасти автобуси тамғаи Акияро шурӯъ карда буд. дар оғоз ин ширкат 13 автобусҳоро бандобаст карда ва дар пойтахт мавриди истифода қарор дод. соли гузаштаи 2017 ҳукумати шаҳри Душанбе бар асоси як қарордод бо ҷониби Туркия 64 адад автобусҳои Исузуро харидорӣ карда ва дар хатсайрҳои нақлиёти ҷамъиятии пойтахт мавриди истифода қарор дода буд.